ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. бародарон, апа, хоҳарони муҳоҷир, саломи хидмат ба ҳар яктан мерасонам. иншааллоҳ ки ба хости аллоҳ медонам ки хуб ҳастед ва ҳазор раҳмат ба ҳаматон дорам ки то имрӯз қатъимон ҳастед, дастгирӣ мекунед. ҳар як модар, ҳар як апа, ҳар як хоҳаре ки бемор мешава имрӯз мақсад дар сайто мемонем, моро бовар карда мақсад дастгирӣ мекунед. ё 1 рубл аст, ё 100 рубл аст, ё 1000 рубл, чанд қадр ки ёрдам мекунед. ҳазор раҳмати худо ба ҳар якта ҳамчун бародар мерасонам. ва хушхабар имрӯз бо пештон омадам. як бародари наздикмон занг зад барои бародарон ки мақсад монолит кор карда метавонед. 80 000 ойлик дорад, ҷои хоб бепул, хӯрданаш бепул. бародари азиз, чӣ ном дорад? ҷои хоб, хӯрдан бепул. дар шаҳри Екатеринбург, дар шаҳри Москва бошем, билетон хичон, ҳисоби хичон мегиранд. мегиранд билет, мегиранд, мебаранд ҳаматона кор. бародари хидмат дар ҳамҷо кор кистай. мақсад ҳаму калонос Чечен ё Догистон буданд. хоҳиш карда ки ҳам хеле одамои бисёр ҳамҷо кор кардааст, корои хуб будааст. илтимос кард мора ки илтимос бародар гуфт ҳамира мақсад я реклама ки гуфт хеле одамо ҳастанд. ман гуфтам одам ҳаст, кофтани қинай ҳар як каса ман занг бизанам чӣ кунам. гуфтам я реклама мекунам. иншоалло ки бародарои мо мақсад беҳад бекор бисёранд. барои бародарои азиз, ҳаматон ҳамчун бародар, ҳамчун ака, ҳамчун додар, ҳамчун хоҳар хоҳиш мекунам ки илтимос бародарои азиз, видеора ами лайк ори намирӯз мегӯям ки шумо барои сум мекунед ё ки барои чи боварам кунед то намирӯз дар ҳамин ютуб штам як капека ютуб кор карда бошум ҳамин просмотр ё ки лайк мегӯем. хоҳиш ма фақат барои чи просмотр мегӯем, лайк мегӯям бисёриё лайк ту фақат видеора паҳн мекунед ки як бародари бекори ту видеора мебинад, дар ленташ мебинад, соҳиби ҷои кор мешава ё як каси дигар. барои бародарои азиз, лайка мемонем, подписация мекунед то якҷоя шидани мардуми тоҷики мо чӣ фикри, чӣ ақидаи дорӣ. бода тап нест ки ягон корои магазин да мехоҳед, ягон корои дига мехоҳед. биё ки ягон кас корам доред, мақсад номерои ма хидм ҳастай, занг бизанед. номерои хидм ҳастай. бародарои азиз, илтимос ҳаматон хоҳиш мекунам, ҳамчун мақсад бародар хоҳиш мекунам ки илтимос ҷои дар ҷои кор ҳаст, чи ҳаст, мада занг бизанед. ин номерои хидм буля намҷоз наброма номерои хидма инаиш ин номерои ки поём мебинед, номерои мусулмон ном дора. ин номерои ҳами бародаре занг бизанед. ин номерои бародар десед, номерои ҳами корда занг бизанед. чӣ ном дор бародари азиз, аз ҳаматон як бор як ҳамчун бародар илтимос видеора паҳн мекунем. дар канал ҳатман подписация мекунем. номи канали мо хайри муҳоҷир. барои бисёри ватсап, история ватсап мумкин дига ютуб дабдро хайри муҳоҷир поиск ки иншаалло ки миёви канала видеоша мебинем. барои ҳамин ҳамата худованд нигаҳбон боша, дар куҷои ҳастен нестен, худованд ҳар якта нигаҳбон боша. шаҳри Москва даем ғарибӣ. иншаалло ки чизе аз даст мо меяд, чи бемора, чи ки мақсад чизе аз дасти мо дар хизмат ҳама вақт. худованд ҳамата нигаҳбон боша. як чига ахида гуфтанем ки барои билет савол медиҳед ки бародаро билет мегӯен фалон ҷо медом кам дар билетам кор мекунам. номерои не болобдагӣ, номерои хидмай ҳамида фақат илтимос, фақат дар ватсап не билетои ки ҷой дар кор айтона фақат дар ватсап медиҳед ки ма дар билети Москва фалон ҷо дар кор ё ай Тоҷикистон ба Москва дар кор фалон числода. допустим мега ки ай душанбе ба Москва рӯзи 3 март дар кор яке ҳамтаи дар кор хел бинавис ҳатман ҷавоб дод бани 15-20 минут мегирӣ. барои кам дара вақт бисёр занг бисёр успед намек ҳамара ҷавоб бутун. барои дар номеро дар ватсап насед тезда ҷавобтона мегирем. худованд ҳамата нигаҳбон боша. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. бародарон, апа ва хоҳарони азиз, худованд ҳамата нигаҳбон боша. дуогӯ бошед.